салом дӯстон, дар ин видео мо дар бораи охирин хабарҳои футболӣ суҳбат мекунем. Аввалан биёед мо дар бораи мусобиқаи дӯстона дар Малайзия, ки дар он 4 дастаи миллӣ иштирок мекунанд, суҳбат кунем. Дар бозии охирин дастаи Лубнон бо натиҷаи 1-0 бар Тоҷикистон ғалаба кард ва ба финал баромад. Дар ҳамин ҳол дастаи миллии Тоҷикистон таҳти роҳбарии Гела Шакиладзе наметавонад Мухлисони худро бо ғалабаҳои мунтазам шод кунад. Аз замони таъиноти ӯ даста 5 бозӣ анҷом додааст, 1 ғалаба, 1 мусовӣ ва 3 бохт. Бозии навбатӣ барои ҷои сеюм мунтахаби Тоҷикистон бо мунтахаби бохтагон аз ҷуфти Филиппин, Малайзия баргузор мешавад. Бозии минбадаро аз даст надиҳед, ки дар он мо дар бораи рӯйдодҳои мусобиқа ва дигар лаҳзаҳои муҳим дар ҷони футбол идома медиҳем. Агар шумо ба хабарҳои футбол шавқ дошта бошед, фаромӯш накунед, ки ба канали мо обуна шавед, лайк монед ва яке аз аввалинҳо шуда аз хабарҳои трансферӣ ва дигар рӯйдодҳои футболӣ огаҳ бошед. Дар ягон ҷо позаи ёнбошро гиред, мо бошем сар мекунем. қоил шавед, оё бозиҳои тими миллиро ёд кардед? Ҳатто агар не, мо барои шумо бозие дорем, ки дилхоҳ мухлис тамошо хоҳад кард. Бозгашти Лигаи Миллатҳо дар пеш аст, ки шояд яке аз аҷибтарин ва пешгӯинашавандтарин мусобиқаҳои имрӯза бошад. Дар бозии марказии рӯз тимҳои Роналдо ва Модрич во мехӯранд. Ветеранҳои шуҳратманд ҳоло ҳам дар қатори онҳоям ва шояд дар майдон пайдо шаванд. Аммо кӣ метавонад мунтахабашро ба ғалабаи аввалинаш расонад? Тамошои рақобатро бо 1х ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад, ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777, ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. хабари гузариши Матс Хумелс ба дастаи римии Рома дар доираҳои футбол баҳсҳои зиёдеро ба вуҷуд овард. Ин ҳимоятгари таҷрибадор, ки ба тозагӣ 35-сола шудааст, бо тими итолиёвӣ ба муҳлати 1 сол шартнома баст. ӯ дар ин муддат маоши 2.5 миллион евроро гирифта, ҳамчунин бонусҳоям дохил мешавад. гузаштани Хумелс ба Рома дар карьерааш як қадами муҳим ҳисоб меёбад. охирин дастае, ки ӯ дар он бозӣ карда буд, Боруссия Дормунд буд, ки дар он ҷо солҳои зиёд ва муваффақона кор карда ҷоизаҳои зиёдеро ба даст овардааст. тасмими ӯ барои иваз кардани даста ба хоҳиши ӯ барои дучор омадан ба ҷолишҳои нав ва намоиш додани маҳорати худ дар яке аз чемпионатҳои қавитарини Аврупо Серия А Италия вобаста аст. Барои Рома имзо кардани як мудофиаи таҷрибадор ва боэътимод ба монанди Хумелс тақвияти калон ҳисоб меёбад. даста метавонад аз сифатҳои роҳбарии ӯ, таҷрибаи васеъ ва маҳорати ташкили дифоъ истифода барад. ин дар остонаи мавсими нав хеле муҳим аст, вақте ки клуб кӯшиш мекунад мавқеи худро дар чемпионат беҳтар намояд ва дар арсаи аврупоӣ муваффақ шавад. бинобар ин гузаштани Матс Хумелс ба Рома қарорест, ки ба ҳардуи тараф фоида меорад. вақт нишон хоҳад дод, ки ин гузариш чӣ қадар муваффақ хоҳад буд, аммо аллакай метавон гуфт, ки он ба ин мавсим интрига илова мекунад ва онро ҷолибтар месозад. трансфери Стивен Бергвин ба Алитиёд яке аз мавзӯъҳои баҳсбарангез дар охирин фурсатҳои равзанаи трансферӣ гардид. бозингари собиқи Аякс ва дастаи миллии Нидерландҳо Бергвин дар синни 26-солагӣ қарор кард, ки фаъолияти худро дар чемпионати Арабистони Саудӣ идома диҳад. барои бисёриҳо интихоби ғайричашмдош буд. нархи трансфере, ки беш аз 25 миллион евро аст, ниятҳои ҷиддии Алитиёдро барои тақвияти мавқеи худ дар футболи миллӣ ва байналмилалӣ нишон медиҳад. Бергвин, ки дар мавсими охирини Эрedivisie бозии аъло нишон дод, ки ӯ дар 24 бозӣ 12 гол зада, ҳамчунин 4 паси голӣ додааст ва ин бешубҳа омори калон барои дастаи нави худ мебошад. бо вуҷуди ин, трансфер ба Арабистони Саудӣ вокуниши мухталифро ба вуҷуд овард, аз ҷумла аз ҷониби Роналд Куман, сармураббии дастаи миллии Нидерландҳо. Куман норозигии худро пинҳон накард, изҳор дошт, ки ин қадам бо мақсадҳои варзишӣ алоқаманд нест ва дар асл ба карьераи Бергвин дар тими миллӣ хотима мебахшад. ин суханон инъикоси андешаи умумиро доранд, ки футболбозоне, ки ба лигаҳои кам рақобатпазир мегузаранд, аксар вақт бо бад шудани имкониятҳои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ рӯбарӯ мешавад. ба ҳар ҳол, пул ва шартҳои шартнома нақши муҳим доранд дар варзиши муосир ва интихоби Бергвин метавонад бо хоҳиши таъмини суботи молиявӣ асос ёбад. ғайр аз он, трансфер ба Алитиёд метавонад барои ӯ ҷолишҳо ва имкониятҳои навро барои рушд дар фарҳанги футболи дигар пешниҳод кунад. дар ниҳоят, гарчанде ки трансфери Бергвин ба Арабистони Саудӣ метавонад ҳам
ҳамчун қадам ба ақиб дар карьераи варзишӣ ба назар расад, он инчунин уфуқҳо ва имкониятҳои навиро барои рушд берун аз майдон кушода месозад. танҳо вақт нишон медиҳад ки оё Бергвен метавонад ба шароитҳои нав мутобиқ шавад ва сатҳи баланди бозии худро ки ӯ қодир аст нишон диҳад. Килиан Мбаппе яке аз ҳамлаварони ҷавон ва истеъдодманди футболи муосир баъди гузаштан ба Реал Мадрид дар маркази диққат қарор гирифт. Барои бисёре аз мухлисон ва коршиносон ин гузариш хеле ҷолиб буд, чунки охирин моҳҳои ӯ дар ПСЖ осон набуданд. Вақте ки Мбаппе ба Мадрид омад, аз қабули гарми мухлисони Реал дар ҳайрат монд. Ӯ интизор надошт ки дар аввал ин қадар хуб ӯро қабул мекунанд ва фикр мекард ки бояд давраи санҷишӣ гузарад то боварии мухлисонро ба даст орад. Вале тарсҳои ӯ беасос буданд. Мухлисон дарҳол истеъдод ва касбияти ӯро қадр карданд. На танҳо мухлисон, балки роҳбарияти клуб низ аз саҳми Килиан ифтихор мекунанд. Президент Флорентино Перес ва сармураббӣ Карло Анчелотти таъқид карданд ки Мбаппе на танҳо дар майдон, балки дар берун аз он низ сатҳи баланди интизом ва масъулият нишон медиҳад. Аз рӯзи аввал дар клуби нав Мбаппе нишон дод ки омодааст барои манфиати даста кор кунад. Ӯ зуд мутобиқ шуд, шурӯъ ба омӯзиши забони испанӣ кард ва қоидаҳои дохилии клубро ёд гирифт. Чунин рафтори касбӣ наметавонад беэътибор монад ва эҳтироми ҳамдастҳо ва штаби мураббиёнро ба даст овард. Бинобар ин гузаштани Килиан Мбаппе ба Реал на танҳо рӯйдоди муҳим дар карьераи ӯ, балки қадами муҳим барои клуби мадридӣ шуд. Истеъдод, заҳматкашӣ ва талошҳои ӯ барои такмил ба муваффақиятҳои Реал дар солҳои наздик мусоидат мекунанд. Ба ҳамин тамом бориданам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хайр бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.